аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. канизи зебо ва подшоҳи тарсӯ. солҳо пеш марде хушгузарону шаҳватрон бар Миср ҳукумат мекард. рӯзе яке аз хабарчинон ба султон гуфт: амири Мавсил канизаки бисёр зебое дар ихтиёр дорад. он каниз дар зебоӣ монанде надорад. сипас акси канизро ки рӯи коғаз кашида шуда буд ба шоҳ нишон дод. шоҳ бо дидани акси каниз ҳайрону саргашта шуд ва ҷом аз дасташ афтод. бедиранг паҳлавонеро бо сипоҳи фаровон ба ҷониби Мавсил гусел дошт ва ба ӯ гуфт ки агар надҳад ба ту он моҳро, баркан аз бун он дару даргоҳро. вар диҳад таркаш куну маҳро биёр, то кашам ман бар замин маҳ дар канор. паҳлавон ба ҳазорон сипоҳӣ ба сӯи Мавсил рафт. Мавсилро муҳосира карду як ҳафта бар он шаҳр ҳамла овард ва хунҳои бисёре рехт. шоҳи Мавсил ки шикастро наздик медид, барои он паҳлавон пайке фиристод: мақсуди ту аз ин куштор чист? агар мехоҳӣ шаҳрро бигирӣ, ман онро ба ту таслим мекунам ва худ меравам. ва агар тиллову ҷавоҳир мехоҳӣ, ҳар чӣ ҳаст дар ихтиёри ту мегузорем. ниёзе ба куштани мардуми бегуноҳ нест. паҳлавон ба пайк гуфт: мо аз шумо фақат ин канизро ки тасвираш рӯи коғаз аст мехоҳем. агар ӯро ба мо вогузоред, коре бо шумо надорем. пайк пайғомро ба амири Мавсил расонд. амир бедиранг канизро назди паҳлавон фиристод. паҳлавон чун канизро дид, дилбохтаи ӯ шуд. чунки овардаш расул он паҳлавон, гашт ошиқ бар ҷамолаш он замон. ишқ баҳре, осмон бар вай кафе, чун Зулайхо дар ҳавои Юсуфе. мард дар баробари зани зебо бас нотавону суст аст. аз ин рӯз ки гуфтанд аз тамосу дидори мардон бо занон ба вежа дар хилват бояд парҳез кард. ҳеҷ касро бо занон маҳрам мадор, ки мисоли ин ду пунбасту шарор. ҳиммати Юсуф мехоҳад то аз макри Зулайхо бираҳад. оташе бояд бишуста з оби ҳақ, ҳамчу Юсуф муътасим андар рамақ. каз Зулайхои латифи сарв қад, ҳамчу широн хиштанро вокашад. чун паҳлавон аз Мавсил бозгашт ва дар бешаи фуруд омад, оташи ишқи каниз дар ҷони ӯ ончунон шӯъла кашид ки ихтиёрро аз ӯ рабуд. ба қасди дидори он маҳрӯ даруни чодар рафт ва бо каниз ҳамбистар гашт. дар ин ҳангом буд ки ҳаёҳӯе аз лашкар бархост. паҳлавон саросема аз ҷой ҷаст ва шамшер ба даст дар миёни сипоҳ рафт. дид шери наре аз даруни найзор берун омада ва ба сӯи сарбозон ҳамлавар шудааст. бедиранг ба сӯи шер рафт ва кори ӯро сохт. каниз аз шуҷоати ӯ дар шигифт монд. пас аз он ба чодари каниз рафт ва коре ки набояд мешуд сурат гирифт. пас аз он паҳлавон дар фикр рафт ва аз кардаи худ пушаймон шуд. канизро савганд дод то чизе аз ин моҷаро барои шоҳ нагӯяд. пас аз чанд рӯз лашкар ба Миср расид ва паҳлавон канизро назди шоҳ овард. чун бидид ӯро халифа маст гашт, пас зибом афтод ӯро низ ташт. дид сад чандон ки васфаш карда буд, кай бовад худ дида монанди шунуд. он халифа кард рои иҷтимоъ, сӯи он зан рафт аз баҳри ҷимоъ. шоҳ бо каниз хилват кард ва қасди наздикӣ дошт. дар ин ҳангом мӯше зери фарш ҳаракат кард ва садои хишхише омад. шоҳ гумон кард ки мор аст. аз тарс рангаш парид ва шаҳваташ хомӯш шуд. каниз ки тарсу нотавонии шоҳро дид, хандааш гирифт ва ҳар чӣ хост худро назорат кунад натавонист. зан бидид он сустии ӯ аз шигифт, омадан дар қаҳқаҳа хандаш гирифт. ёдаш омад мардии он паҳлавон, ки бикушту шеру андомаш чунон. ғолиб омад, хандаи зан шуд дароз, ҷаҳд мекарду намешуд лаб фароз. шоҳ донист ки розе дар ин кор аст. шамшер бароварду гуфт: бигӯ сабаби ин ханда чист?
агар ростлашро бигӯӣ озодат мекунам ва осебе ба ту намерасонам. каниз тамоми достонро барои шоҳ боз гуфт ва аз мардонагиву шуҷоати паҳлавон ҳикоят кард. шоҳ ба худ омаду фаҳмид ки хатоҳое ки ӯ дар мавриди дигарон анҷом дода ва дигарон ҳам дар мавриди ӯ раво доштанд. ӯ ба номуси амири мавсил хиёнат кард ва фармондеҳаш ба номуси ӯ. шоҳ бо худ омад истиғфор кард, ёди ҷурму зиллату исрор кард. гуфт бо худ: он чӣ кардам бо касон, шуд ҷазое он ба ҷони ман расон. қасди ҷуфти дигарон кардам зи ҷоҳ, бар ман омад ону афтодам ба чоҳ. ман дари хонаи касе дигар задам, ӯ дари хонаи маро зад лоҷарам. ҳар ки бо аҳли касон шуд фисқ ҷӯ, аҳли худро дон ки қаввод асту. зон ки мисли он ҷазои он шавад, чун ҷазои сайиа мислаш бувад. шоҳ паҳлавонро бахшид. канизро низ ба ҳамсарии он паҳлавон даровард ва аз ӯ хост то он моҷароро барои касе боз нагӯяд ва ҳатто ба он паҳлавон низ нагӯяд ки шоҳ аз хиёнати ӯ огоҳ шудааст. раббано инна заламна саҳв рафт, раҳматӣ кун эй раҳими ҳот зафт. авф кардам, ту ҳам аз ман авф кун, аз гуноҳи нав зи заллоти кӯҳун. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.